Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Имрӯз дӯстони азиз барои шумо тарзи тайёр намудани питса пешниҳод мекунам ва бо шири буридагӣ, шире ки мебура, ширша алоҳида творогша мегирем, бо амо элакча ҳаст ку сетка мегирем ва боқӣ монда оби ҳамо меиста ба мо лозим мешавад булочка пазем, блинчик пазем, инами хел питса, кулча пазем, чанд роҳҳо дора истифода бурда мешавад. ҳозир аминҷа 1 стакан ма гирифтагиам 200 мг шир, 1 қошиқча намак ва шакару дрож, 1 қошиқча шакару ним қошиқча пуртарак дрож ва 2 қошиқ равған орд. Орд вобаста аз ҳамо хамира дӯстони азиз, тақрибан 400 грамм орд рафтагия ҳамиҷада. барое ки ним кило орд гирифтагӣ будам дар ҳами кружкада 400 грамм рафтагия тақрибан. хай бо мебинем ки вақти шӯридан маълум мешавад. На он қадар сахти баду, на сусти бад. набинед чӣ хел хамир мебия. мемоне меиста якҷода. то рӯ гирифтани питса камтар дрож дам куна, бирасона хамира, баъд пухтана сар мекунем. ҳозир корзиночка пирожни барои шумо нишон метиҳам дӯстони азиз. то охир ҳамроҳи мо бошен, лайка фаромӯш накунен, обуна нашудагиҳо обуна шавен. беҳтарин рецептҳо аз канали мо ба худ як чи бигирен дӯстони азиз. ба мо лозим аст 300 грамм маргарин, фарқ надорад чӣ хели маргарин боша, 3 дона тухм, орд, шакар 100 грамм ва 1 қошиқи калон крахмал, 2 қошиқ равғани алейна, равғани растанӣ, фарқ надорад. 3 дона тухма аз сафедиш ҷудо мекунем. ҳами хел эҳтиёт карда ҷудо кунем ки зарди 1 грамм умуман нарава сафедишда. анами хел зардиёра ҷудо кардем. 109 грамм бромадагия. баъде ки мебардори тарозура ҳар хел нишон метиҳа. 109 грамм мебромадай, 3 дона тухм. анамиҷа баъд мегирем маскае ки дар маргарине ки дар ҳарорати хона истодагӣ камтар мулоим шудагия, на он қадар мулоим буд, мешава ҳами хел. мемонем ҳами 1 соат истодагӣ буд, хела мулоим шудагӣ буд. хали об мешава як хел маргарин, хел шудагӣ набуд. анами хел ба вилкама тухму маргарина ҳамроҳ мекунам, зардии тухма як хел лат мезанам, осонтар шава кормон. 1 қошиқ крахмал, 100 грамм шакар, 6 қошиқ бори ҳами хел тақрибан 6 қошиқ мешавад. баъд орд вобаста ҳамо хамир, 1 пачка разрыхлитель. орда каму зиёд чахтон ба чашм нигоҳ мекунем то сахт шудани ҳами зволамон на он қадар сахти бад. озир мар нишон метиҳам ҳами хел мулоимак биёяд. як шириние ки кам расхода дӯстони азиз, ҳар яки мо метонем тайёр кунем бе ягон мушкилӣ. баъд белкови заварной крем тайёр мекунем. ҳамроҳи мо бошен, тамошо кунен. агар ки шумо қолабакҳои оҳанӣ надошта бошед, метонед дастрас кунед аз магазинҳои пухтупаз. ҳамаи ҷудам хали магазини пухтупаз да ҳастай, кондитерский магазин мегем. агар ки набоша, шумо метонед барои хонаи худон, оилаи худон ҳами хел резинивӣ ҳастай. мо як бор дигам тайёр карда будам дар резини ҳамхали формочка, дар ҳамаи магазинҳо ҳастай. ай ҳамон намо дастрас кунен, мешава дар ҳамо пухта. барои кӯдако ҳиҷоам ки набаред, ба ҳамо вариантам мешава барои хона кӯдакода. агар ягон ҷо бурданӣ шудед, анами хел формочкаора дошта бошем, бо хубай хушрӯ мебиёяд. ҳам ягон ҷода бурданда беҳтарин шириния. песочния чанд рӯз беста ҳичи намешавад. ҳамон ҳисоб ма песочни печёни пирожнира беҳад нағз мебинам.
бонувони азиз, мехоҳем ки шумо кор кунед дар хона ки ҳеҷ ҷо набаромада, фақат дар хона тариқи онлайн. ин кори фаберлик мебошад. ин як бизнесе дӯстони азиз. касе ки наметона кор карда баъд мегӯяд намешава, ин кора бояд чиқа ҳаракат кунед, шавқа ҳаваси коркунӣ дошта бошен, кӯшиш кунен, метонен. Ҳаматони шумо ҳам метонен дӯстони азиз. Фақат бетараф набошен, танбалӣ накунен, кор кунен. ҳар як зан ҳар як орзуи худро мехоҳад амалӣ кунад. Бо тариқи анами кор метонен дӯстони азиз. ма барои шумо пешниҳод кардестам тариқи онлайн шумо вабше аз хона набаромада дар хона кора мекунен. Фақат мехарин ба худтона ягон чӣ, ҳам бо кортон пеш мерава. вақте ки ҳамо қонуну қоидаи кора ки иҷро карден, вақте директор шуден, шумо маош мегирен дӯстони азиз. ҳар як кор бахча як вазбинӣ дора аввал, баъд равиша ки рафти осон мешава. ба шумо ягон диплом дар кор неста, ягон шарт нест ки забони русиро донен. ҳамин хел кор карда меравен дар хона. бо ҳар кас ки вазифаи баланд гирифт, ҳар як ифтихори ӯ зан аст ки вақте ки фарзанд як чӣ мега, мо орзуи фарзандро амалӣ кардан метонем, барое ки мо кор мекунем, маблағ дорем. ин фахри ҳар як зан мебошад дӯстони азиз. барои ҳамун бетараф набошен, кор кунен. ҳама хости дили худтона иҷро мекунем. бо ногуфта намонам ки дар ҳамин каталог духӣ бесплатна подарка ҳай. касе ки регистратсия мекунад бесплатни духӣ мебиёя. тестар кунен, дер накунен ҳамин аксияҳои навш, баъд маҳсулотҳои беҳтаринай дӯстони азиз. ба ҳамин рақамҳои рӯи экран нависен, ватсап доранд, занг занед, танҳо занҳо ҳамроҳӣ кунен, группа доранд, беҳтарин муомилаи хуб доранд. хоҳараки ман ҳамроҳ шавем бо группашон. ҳамаи чи оддӣ кардам хе хушрӯ мефаҳмонанд ки бар як бор гуфтаншон шумо мефаҳмен, кора шурӯъ мекунен. иншоалло ба қуллаҳои баланд мерасен. дар ҳарорати 200 градус мондам дар мобайн пухтан мегирем. озоду набинен ҷудо мешава, намечаспа, барое ки руғани хушрӯай хамирмон. иҷода мода дар кора дӯстони азиз 3 сафеди тухм ва 10 қошуқ шакар. 180 грамм мешавад дӯстони азиз. ба грамм шумода ба қошуқ ҳисоб кардам. баъд амихел оби 50 грамм об, 6 қошуқ об мешавад. меандозен ва камтарак оби лимон, 1 қошуқ оби лимон. сразу дар амҷа меандозен. оби ҳамаш ба хунукиш якҷоя меандозен, меҷӯша. сафеди тухма мезанем ба миксер то сахт шудан ша. сахти бад намешава, худшам хек маълумай сахтиш. баъд ҷӯшидан мегира сиропмон. оби лимона сразу андозен, бад наандозен. вақте ки пузирикиҳои калон мекунад, маълумае ки пухтагия камтар, тайёр шудагия сиропмон зардча мешава, рангшам дигар мешава. зарди бад неву ва оборияко камтар зардча меша, тилоранг. бинен анамихел тилоранг мешава. а як тараф андохтан мегирем, ба миксер лад задан мегирем. вай худаш сахт мешава. вақте ки бисёр ба миксер задан гирифтен, лад ки мезанед сахт шудан мегирад. анами крем қариб ҳамашда мераса. якчандташда намераса, ҳеҷ гап надора ва ёша кӯдакон мехӯранд. ҳамахел ба варёнка мекунед, беҳад бамаза меша. хелашда мебарам. и 50 ҳамашда бурд, бо я 8 донаи дигашдам крем расид. анамихел дӯстони азиз мезанед, сахти хушрӯ мешава. камтар мазам нестай, овозом гирифтагиай дӯстони азиз. бо хостум ки барои шумо навор кунам. як чизак дар ҳамин фасли хунукӣ, ҳавои беҳад хунук кардагиай модам, дар хона нишастагин, пухта бо ҳамин хунукида беҳад чизои ширинӣ организм талаб мекунад. пас эна бо ҳамроҳи фарзандои худтон, фарзандои ширини ҳар яки мо тайёр карда нӯши ҷон мекунем. анамихел варёнка ки андохтен чормағз дошта бошен, дозе набоша, ҳатман нестай, бо як лаззатча дигар мекунад чормағз. анаи 2 намуд 3 намуд крем карда мешавад, чӣ хеле ки шумода осон боша. анами намудам беҳад мада маъқулай, барои ҳамин корзинкада ҳам осонай, ҳам хушрӯай.
амин намудаш беҳад хушрӯ мешавад. Ман амин намуда ман нағз мебинам. ду намуди тайёр кардам ваям нағзай. Хай бо бинен кадомиш маъқул боша. Посипка бошад болошта кне, набоша, ҳеҷ гапам надора. ма ки буд хостум ки ягон намудша дигар кунам. як чандташа намекунам, ам хел меиста. ина дӯстони азиз бо посипка. ин ҳама кӯшишҳо барои фарзандҳояй дӯстони азиз ки як чизи бо лаззат мехоҳанд, бо дасти хумон ҳалолаки хушро тайёр мекунем. аз магазинам ки мехарем, лекин боварӣ надорем. дӯстони азиз, хамири питса расид. Тайёр мекунем. ма гирифтам майонез ва томатои ҳами бозорӣ. баъд шампиньон, гриби шампиньон ка тайёр мекунам. мухлиси и гриби дига гудаком ҳаста. як Зайнабҷонда маъқул нест. хай як ним тарафи питсара намекунам. Шампиньона жарид мекунем. ҳозир мондагим жарид тестай руғанқати. баъд болгарский. якта помидори калон. барое ки ма тестаи питсаи шӯридагима якта зволара якта мекунам. калон балис якта. бинен расидак. ба ҳамун ширбуридагӣ ма чанд чиз як рӯз пеш булочка тайёр кардам. бо ина питса тайёр кардистам. чанд чиз тайёр карда мешава. ҳеҷ вақт ширтон бурид зиқ нашавен. ба ҳами баҳона чанд чиз тайёр мекунен. анам хел мемонам камтар места як 10 минути дигар хуш рӯ мегира бо баъди гирифтан. баъд тунукуниш осон мешава. майонезу томата якҷоя мекунам. камтар намак меандозам. дар рӯи питса якум қабатшда ҳамира мешакам. баъд чизе ки хоҳен боло ба боло монен. колбаса хоҳен колбаса, фарш боша камтар таф метиҳен, фарш мерезен. касе бо таъби дили худ чизе дошта боша дар холодильникаш монен. бо лаззат мешава, бо баракатай. ман хел реза кардам. ҳамаша боло ба боло мечинам. як тарафашда гриби шампиньони намекунам барои Зайнабҷон. тамом дига ҳамаша боло ба боло мемонам. ина жарид шуд. бо баъди жарид шуданаш беҳад бо лаззат мешава. ҳарорати духовкара баланд амонен дӯстони азиз, ҳеҷ гап надора. ранге ки нона мепазен ҳама хел амонен мешава. хамирша ма камтар барои чӣ ғавзтар гирифтам сабаб дора. вақте ки мепаза камтар ҳам объёмаш мефуроя, ҳам мулоимакай ихел. вақте ки қоқ мекунем ҳами гудакодан намехоҳанд. мехӯрану баъди ки хӯрдан вазбин мешава жилудкошонда. барои ҳамун камтар ма хамирша мулоимтара кардам. ба ҳами шир беҳад мулоим мешава. бе тухмай хамираш. барое ки баъзе одамон намехӯранд тухм, ман хостам ки бе тухм тайёр кунам. бо дӯстони азиз иҷода тайёр кардам. гриби шампиньони аввал жарид карда гирифтам. картошкарам жарид карда гирифтам. баъд пиёза андохтам, камтар таф додам. картошкаи жарид кардаги аз болош мондам. грибирам аз болош мондам. камтаре дигар болоша кришкаша мепӯшонам. меиста об ҳеҷ ҳамроҳ намекунем. намак хай ҳамроҳ кардагием. тамом ҳама жарини мешава. беҳад лаззатш дигарай дӯстони азиз. шумоам ҳатман тайёр кунед. ҳам хеле хӯрокҳои бо лаззат. касе та охири видео ҳамроҳи мо бод. саломат бошен. худованд нигаҳбонтон боша. ҳамеша дар куҷои набошен тинҷӣ ва амонӣ боша. имрӯз моро як ҷо даъват карданд дӯстони азиз. ид доштан ҳами қазоқҳо. шиштем бо ҳамроҳшон. ба мо ҳамаи чиза касб кардан овардан. беҳтарин сарҷам. бинен чил торти зебо. ҳама чизое ки бо лаззат барои мо таклиф карданд. ҳазор раҳмат барои таклифшон. ҳамеша дар куҷои набошен намехел шинен сарҷам. намҷа ошҳои узбекский
заказ кардан беҳад болаззат. раҳмати калон дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад то наворҳои оянда.